Давоми соли 2022, тибқи ба қайдгирии кормандони бахши хадамоти муҳоҷират дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ва истгоҳи роҳи оҳан, аз вилояти Суғд 214647 нафар ба хориҷа сафар карданд, ки аз ин шумора 150603 нафарашонро мардон ва 64044 нафарашонро занон ташкил медиҳанд. Ассалому алайкум, бинандаҳои арҷманд! Ин барномаи иттилоотии таҳлилии «Набзи зиндагӣ» аст. Бо шумо дар студия Илҳом Ҳошимов ва тӯли ним соат мо бо аҳли ҳамкоронамон аз стансияҳои телевизиони мустақили Тоҷикистон бобати мавзӯи навбатии барнома суҳбат мекунем. Мавзӯи имрӯзии барномаи мо ба масъалаи муҳоҷирати меҳнатии бехатар бахшида мешавад. Мо бо ҳамроҳии коршиносон ва мутахассисони ин мавзӯъ ба паҳлӯҳои ин мавзӯъ руҷӯъ хоҳем кард. Инак имрӯз дар барнома тамошо кунед. Оё мехоҳед дар Федератсияи Русия кор кунед? Оё қабл аз сафар ҳамаи қоидаву муқаррароти кишвари корфарморо аз худ намудаед? Барои он ки муҳоҷирати шумо бехатар бошад, чиро бояд донист ва кадом меъёрҳо шарти муҳим аст? Зеро касе намедонад, ки дар муҳоҷират чиро интизор шуд. Аз ин ҷо қонунгузории муҳоҷират то куҷо манфиати муҳоҷирро ҳимоя мекунад? Коршинос дар студияи «Набзи зиндагӣ», сармутахассиси Раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд Диловар Муродов ба ин мавзӯъ равшанӣ меандозад. Муҳоҷирати бехатар гуфта чиро мегӯянд? Муҳоҷири меҳнатӣ ҳангоми фаъолият дар кишвари хориҷа бо кадом мушкилиҳо ва бо кадом хатарҳо рӯбарӯ шуданаш мумкин аст? Вақте ба кишвари бегона ба кор меравед, ҳатман пеш аз ҳама қоидаи аввалин ин риояи қоидаву қонунҳои будубош дар он кишвари корфармо аст. 3 сол муқаддам телевизиони «Симои мустақили якум» дар ҳамкорӣ бо як ташкилот роликҳои кӯтоҳи маълумотдиҳии тасвириро бобати омодагӣ ба муҳоҷират таҳия карда буд, ки он бо унвони «Ҳафт маслиҳати муфид ба муҳоҷири меҳнатӣ» ном дошт. Ва инак ин лаҳза яке аз он роликҳои маълумотдиҳиро барои шумо, ба таваҷҷӯҳи шумо манзур месозем, ки он қадам ба қадам марҳилаҳои омодагии муҳоҷири меҳнатиро ба сафар бозгӯ мекунад. Ҳафт маслиҳати муфид ба муҳоҷири меҳнатӣ, ки ба Федератсияи Русия равона аст. Аввал шароити хонаатонро дуруст кунед. Мушкилоти хонаводаро ҳалношуда намонед. Дар набудани шумо оилаатон мушкилӣ накашад. Дониши забони русии худро беҳтар намоед, зеро агар забонро надонед, дар Русия кор ёфтан, хонаро ба иҷора гирифтан ва барои кӯмак муроҷиат намудан душвор аст. Пеш аз сафар аввал корфармо пайдо кунед ва телефонӣ бо ӯ дар бораи шуғли қонунӣ пешакӣ маслиҳат намоед. Наздиконатон ҳам бояд пешакӣ донанд, ки ба назди кӣ меравед ва дар куҷо зиндагӣ мекунед. Тарафи қабулкунанда бояд шуморо дар шӯъбаи муҳоҷират ба қайд гирад ва бо манзил таъмин намояд. Ҳангоми вуруд ба Русия полиси суғуртаи ихтиёрии тиббӣ ва маълумотномаи тиббии шакли 086 дошта бошед, ки дар ҷои истиқомат дар Тоҷикистон ба расмият дароварда шуда бошад. Худро аз миёнаравҳо дур кашед, ба маълумоти расмӣ такя кунед. Ба ваъдаи миёнаравон, ки ҳама масъаларо ҳал мекунанд, бовар накунед. Эҳтимол аст, ки хатари хариду фурӯши одамон ҷой дошта бошад. Боварӣ ҳосил кунед, ки воридшавии шумо ба Русия манъ карда нашудааст. Маълумоти бештарро аз маркази иттилоотии хадамоти муҳоҷирати ҷои зист пайдо карда метавонед. Видеоролики мазкур дар чаҳорчӯбии лоиҳае, ки аз тарафи Иттиҳоди Аврупо маблағгузорӣ шудааст ва аз ҷониби Хелветас Интеркооперейшни Олмон дар ҳамкорӣ бо Маркази байналмилалии рушди сиёсати муҳоҷират амалӣ мешавад, омода гардидааст. Дар муҳоҷират касе пешгӯӣ карда наметавонад, ки бо ӯ чӣ ҳодиса рух медиҳад. Раванди омодагӣ ин бисёр марҳилаи муҳим аст. Муҳоҷири меҳнатӣ ҳуҷҷатҳоро таҳия мекунад ва дар кишвари будубош қонуну қоидаҳои онро ҳатман бояд риоя кунад. Дар акси ҳол мо бисёр шоҳид шудаем, ки ҳамватанони мо, ҳазорҳо ҳазор нафари онҳо, зимни вайрон кардани қоидаҳои оддитарини будубош дар он кишвари корфармо аз он кишвар хориҷ карда шуданд, ки онро ба истилоҳи маъмулӣ депортатсия мегӯянд. Гузориши нахустини барнома аз ноҳияи Восеи вилояти Хатлон аст. Ҳамкори мо Хоҷа Назриев аз ин мавзӯъ як гузорише таҳия кардааст. Ҳамроҳ тамошо мекунем. Ҷурахон Маҷидов хонаи замонавӣ месозад. Ин орзуи деринаи ӯ бо маблағи фаъолияти меҳнатиаш аз ҳисоби даромад аз муҳоҷирати меҳнатӣ амалӣ мегардад. Ҳоло пулҳояш барои як қисми корҳои сохтмонӣ басанда мебошанд. Барои пурра ба анҷом расонидани сохтмони хонааш ӯ лозим мешуморад, ки боз ба муҳоҷирати меҳнатӣ сафар намояд. Тӯли 13 сол шуда, мо ҳам як одам қати кор кар рафта омадастем. Хая ки таваккалӣ бояд шинос боша, ки ҷои муайян боша. Таваккалӣ мерава як ҷора, як чиза намефаҳма, як кора намефаҳма. Оё ҳамун ҷой ҷое мерава, кор мекунад, мақсад ҳамун одама сум метан, наметан, иш маълум нест. Мисол, ҷои аниқ боша, ки аниқи муайян боша, ки барои кор кунам. Дар деҳаи Гулобод, деҳоти ба номи Абди Авазов, ноҳияи Восе, мисли Ҷӯрахон ин одамон ҳам нафароне ҳастанд, ки аз муҳоҷирати меҳнатӣ баргаштаанд. Ин гӯшаи деҳа ҷои вохӯрии онҳо мебошад. На ҳар кадоми инҳо дар муҳоҷират муваффақ гаштаанд. 2019 мо дар Москва будем, документон Московская область буд. Ай фирмам Воронеж область рафт, Воронеж область файродмон карданд. Ай Воронеж область 3 моҳ ҳамҷа кор кардем. Мо уҷа дигар нафаҳмидем, ки дар куҷо мо документатсиямонро чӣ кунем, мақсад туғрӣ кунем. Баъд дигар дар 3 моҳ дар Воронеж область кор кардем. Баъди чи моро дастгир карданд, милисо, давлат дастгир карданд. Ҳуҷҷат пурсиданд, штраф насупордем. 10 рӯз муҳлат медоданд, ки шумо аз Москва хориҷ шавед. Дар ин ҷо аз ҳаёти муҳоҷирони меҳнатӣ барои онҳое, ки нав ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд, нақлҳои маслиҳатомез шунидан мумкин аст. Ин ҷавон дар муҳоҷирати меҳнатӣ аз беэҳтиётӣ аз панҷаҳояш маҳрум мондааст. Як фирмада кор мекунам, кардон буд, заводи кардон буд, кор мекунам. Ҳамунҷа мақсад шавкор будам. Ҳисоби мақсад чим, ё ки хобом буд, ё ки беаҳамиятии хеле, мақсад дисма аппарат ҳам 2011 буд, аппарат дисма қабил ҳамхелӣ кард. 2011 то ҳозира ман дастам 4 сол кор намекунам. Барои ҳимояи ҳаёт муҳоҷир бояд донад, ки риояи техникаи бехатарӣ яке аз талаботҳои асосӣ мебошанд, таъкид менамоянд дар литсеи касбии техникии ноҳияи Восе. Қисми зиёди касбомӯзон баъди хатми муассиса роҳи муҳоҷиратро пеш мегиранд. Ин ҷавонон ҳунари кафшергариро меомӯзанд. Баъди хатми литсей соҳиби ҳуҷҷат мегарданд, ки доштани ҳуҷҷат барои муҳоҷири меҳнатӣ ҳатмӣ аст, мегӯяд устод. Вақте ки иҷара хатм мекунен, мерен ба муҳоҷират, мерен ҳамун муҳоҷират, бачаҳое ҳастанд, ки рафтанд, ҳамин чиза ҳуҷҷатшон ногирифта рафтанд. Дар ҳамунҷа барои гуфт: «Ман чӣ мекунам, кафшер кардан метавонам, ҳуҷҷат пешниҳод кунам». Вақте ҳуҷҷата пешниҳод кардан натонист, корда қабулш кардан натонистанд. Фирмаҳое ҳастанд, ки ҳатман уҷа ҳуҷҷат дар кора. Дар маркази ноҳияи Восе бахши муҳоҷирати меҳнатӣ фаъолият дорад. Дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ҳамин бахшҳо фаъолият менамоянд. Гулбаҳор Атозода мудири ин бахш аст. Нафароне, ки сафари муҳоҷирати меҳнатӣ доранд, пеш аз сафар аз ин марказ ҳам метавонанд оиди муҳоҷирати бехатар маслиҳатҳои муфид гиранд. Пеш аз сафар бояд сайтҳои асосие, ки шаҳрвандон проверка, яъне мегӯем, сайти ФСБ ё ин ки ФМС, метавонанд, ки дар дилхоҳ нуқтаҳои чиптафурӯшӣ як бор аз санҷиш гузаронанд. Барои чӣ? Барои он ки ҳолатҳое пайдо мешавад, ки шаҳрвандои мо дар қаламрави Федератсияи Русия ба қонуншиканиҳо рӯбарӯ мегарданд. Бинобар ҳамин сабабҳо, вақте ки қаламрави Федератсияи Россияро тарк карда, ба Тоҷикистон бармегарданд, дар ҳамин ҳолатҳо муҳоҷирони меҳнатӣ беогоҳӣ метавонанд, ки ба рӯйхати депортатсия ворид шаванд. Дар деҳаи Гулобод ана ин қаҳрамони мо бошад, ба қариби сафари муҳоҷирати меҳнатӣ дорад. Ин сафари аввали ӯ нест. Хай, мо ки экзамен гузаштем, ака мурсал, дига моро экзамен намегирам, барое ки ман 3 сола экзамен дорам. Забони русия? Ҳамун забони. Сертификат дорӣ? Сертификат дорам, ан сертификат мебарам. И ҳатман ая? И ҳатман. Мо уҷа гузаштем, охи гузаштем, уҷа 3 сола срок дорам, ҳамуро мебарам. Короче, дигар ман чӣ намекунам, мақсад. Имтиҳон намеспорӣ? Имтиҳон намеспорам, барои супоридагӣ. Бо чӣ ғайри ӯ? Ҳана бо мо пешакӣ, мақсад, хеле ҳавоӣ намерем. Мақсад, уҷа ҷои кор дорем, мақсад, телефон мекунам, ки мақсад, хай, гарм шид, хезен, биен. Мақсад, ҳамун чимна, ҳамин паспортна, мақсад, билетна сурат гирифтем, ватсапда фирдодем, ки мақсад, мо хаям хел, мақсад, мо мием, хеле ҳавоӣ намерем. Охи ҳавои ҷои нафаҳми чӣ хел мератам. Бояд патент кунӣ, ҳама документ қоидавӣ бошад. Бе документ ки гаштию чӣ кардӣ, қабда ки ғалдӣ, бо депортат мекунад, бо меои 3 сол, 4 сол дига мо мегардем. Яъне ки барои депорт накунанд, чӣ дар кор? Фақат ҳуҷҷат кан дар кор, патент. Патент, патенти? Патент, ҳар моҳ пули патент месупорӣ, регистрация и ҷои зиндагӣ мекунӣ, регистрация ра продлить мекунӣ ҳар моҳаша. Ҳамин ҳуҷҷатҳо ки боша, ягон кас тида, ягон кас кор надорад. Муҳоҷирати меҳнатӣ мавзӯи нав нест. Ин мавзӯъ паҳлӯҳои дигар ҳам дорад. Ин буд он гузорише, ки мо, кормандони телевизиони Мавҷи Озод, ман, Хоҷа Назриев ва Худойназар Зуҳуров, барои барномаи «Набзи зиндагӣ» барои шумо ин гузоришро омода намудем. Бинандаҳои арҷманд, шумо барномаи иттилоотии таҳлилии «Набзи зиндагиро» тамошо карда истодед ва мавзӯи суҳбати мо бобати муҳоҷирати бехатар аст. Ниҳоде, ки раванди муҳоҷиратро дар Тоҷикистон ба танзим медарорад, ин хадамоти муҳоҷират дар назди Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Намояндагии хадамоти муҳоҷират дар шаҳру навоҳии кишвар фаъол аст ва дар вилояти Суғд раёсати хадамоти муҳоҷират амал мекунад. Имрӯз мо ба барнома Диловар Муродов, сармутахассиси раёсати хадамоти муҳоҷирати вилоятро даъват кардем. Хушомадед мегӯям. Ана ҳамин муҳоҷирони меҳнатии мо дар бораи муҳоҷирати бехатар имрӯз то кадом андоза воқеан фикр мекунанд? Шумо нафаре ҳастед, ки мутахассис ва солҳост, ки дар ин ниҳод кор мекунед. Суоли асосӣ ин аст, ки имрӯз оё анамон муҳоҷире, ки имрӯз мехоҳад ба муҳоҷирати меҳнатӣ равад, то кадом андоза аз бехатарии худаш дар кишвари корфармо бештар андеша мекунад? Марҳамат. Ташаккури зиёд, устоз. Дуруди паёми худро ба кулли ҳаводорони барномаи «Симои мустақили як» мерасонам. Ва чӣ хеле ки шумо дар боло қайд кардед, Раёсати хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон зерсохтори Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд буда, танзими раванди муҳоҷирати аҳолиро тибқи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муҳоҷират ва қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 июни соли 2014 таҳти рақами 390 ба танзим ва амалӣ намуда истодааст. Бисёр як мавзӯи муҳимро мо имрӯз баррасӣ карда истодем ва бисёр ҳам дуруст қайд кардед, устоз, ки имрӯз муҳоҷири бехатар ё ки муҳоҷири меҳнатӣ чӣ гуна бояд бехатар бошад ва дар давлати қабулкунанда кадом қоидаҳои будубошро бояд риоя кунад, ки ва дар он давлат, он давлате ки қабул мекунад ё умуман дар хориҷи кишвар, вай аз ҳамин гуна огоҳиҳо, яъне аз қоидаҳои будубош огоҳ бошад. Чӣ хеле ки ҳамин мо шумо огаҳ ҳастем ва медонем, давлати ягона яке давлати асосии қабулкунандаи муҳоҷирони меҳнатӣ, шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ин давлати Федератсияи Русия аст, ки зиёда аз 91 фоизи муҳоҷирони меҳнатии мо дар ҳамин давлат қарор доранд. Ва ҳамасола қоидаҳо тибқи қонунҳои амалкунанда давлати қабулкунанда, яъне Федератсияи Русия, ҳамасола қоидаҳои будубош, яъне қарору қонунҳои нав ба нав ба тасвиб расида истодааст, ки яъне будубоши муҳоҷиронро ба танзим даровардан. Рӯз аз рӯз он муҳоҷироне, ки тасодуфан ба хориҷӣ мераванд ё ки барои кор кардан, дарёфти музди маош ё меҳнат мераванд, то рафт қиинтар шуда истодааст. Барои ҳамин мо тасмим гирифтагӣ ҳастем гузарондани корҳои иттилоотӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳо бо ниҳодҳо, яъне ки бо сохторҳои дигаре, ки бо мо алоқаманд, яъне ҳамкорӣ мекунанд, мегузаронем ва бо дигар мақомотҳои қудратӣ, мақомотҳои давлатӣ, мақомотҳои дигар ташкилотҳои ҷамъиятӣ, бо васоити ахбори омма хеле корбариро дуруст баромадем. Ва қадам ба қадам муҳоҷири меҳнатӣ бояд аз рӯзи аз Тоҷикистон ба кадом восита баромадан, ба воситаи роҳи ҳавоӣ бошад ё заминӣ бошад ё бо қатораҳо бошад, дар ҳамин корҳои иттилоотӣ, фаҳмондадиҳӣ, яъне фаҳмонда мешавад. Дар он ҷо ҳама фаъолони ҷомеа, ҳама категория муҳоҷирони меҳнатӣ ва аъзои оилаи онҳо дар он ҷо албатта иштирок мекунанд. Ва ҳамасола аз ҷониби Вазорати меҳнат ва Раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд дастурамали мухтасар оид ба муҳоҷирати меҳнатӣ бехатар, яъне ба тасвиб мерасад, ба мавриди чоп қарор мегирад ва ба тамоми шаҳру ноҳияҳо бо теъдоди зиёд, бо теъдоди калон тақсим карда мешавад, ки муҳоҷири меҳнатӣ, ҳар як шаҳрванд баъд аз пас аз гирифтани ҳамин варақа, яъне дастурамали мухтасар, аз рӯзи баромадан, яъне ки аз рӯзи пеш аз сафар то ба куҷо рафта, ба куҷо муроҷиат кардан, бо суроғаҳо дар ин ҷо оварда шудааст. Ташаккур. Зимни суханронито як нуктаи бисёр инҷа муҳиме қайд кард, ки ростӣ дар андеши ман низ, гӯем, чарх мезад. Ман мехостам дар мавриди имрӯз мушоҳида мешавад, ки кишвари корфармо, яъне муҳоҷир қабулкунанда, то рафт қонунҳои худро, гӯем, бо шиддат гардонида дар мавриди оне, ки масалан қабули, гӯем, муҳоҷири меҳнатӣ то рафт мушкилтар шуда истодааст, яъне будубоши муҳоҷир дар он ҷо. Ба андеши шумо, чаро чунин шуда истодааст? Ба андешаи ман, ҳамчун мутахассис, гуфтанӣ ҳастам ба тамоми шаҳрвандон, ки давлати қабулкунанда аз Тоҷикистон Федератсияи Русия бошад, яъне бозори меҳнати Федератсияи Русия на танҳо аз Тоҷикистон, аз дигар давлатҳо, аз дигар давлатҳое, ки бештар ба мутахассисҳо ниёз доранд, бозори меҳнати Россия бисёр хеле пурзур шуда истодааст. Ва Аз дигар кишварҳо, ба мисли давлатҳои Осиё, ба монанди Ветнам, давлати Чин, дигар давлатҳое, ки дар Осиё ҳастанд, онҳо яъне ҳамчун мутахассиси баландсоҳа дар соҳаи технология ки ҳастанд, дар бисёр корхона, барое ки ҳозир аср асри технология ҳаст, он муҳоҷирони меҳнатӣ ё ки шаҳрвандоне, ки аз дигар давлатҳо ба Федератсияи Русия меоянд, аллакай онҳо ҳамчун як мутахассиси бисёрсоҳаро ба қавл қабул мекунанд, барое ки давраи технология ҳаст. Бисёр он корхонаҳое, ки ба ин мутахассисон ниёз доранд, албатта ҷалб карда мешавад ва бо ин бозори меҳнатие, ки он мутахассисоне, ки соҳавӣ нестанд ё ки касбу асос надоранд, ин бозорро камтар тангтар карда истодааст. Сабаби асосиро ман дар ҳамин мебинам. Бале, ташаккур. Хуб, зимни баромадатон дар мавриди қонунгузории муҳоҷират шумо зикр кардед, ки воқеан ҳам раванди муҳоҷиратро ҳамин қонунгузорӣ танзим мекунад, баробари он ниҳоде, ки имрӯз фаъол аст. Ба андеши шумо, қонунгузории муҳоҷират то куҷо манфиати муҳоҷирро имрӯз ҳимоя мекунад? Қонунгузории муҳоҷират, чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муҳоҷират дар Тоҷикистон амал мекунад ва танзими раванди муҳоҷиратро дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон, чунки дар ин қонун омадааст дар бораи муҳоҷирати аҳолӣ. Дар ин ҷо дар муҳоҷирати аҳолӣ муҳоҷирати меҳнатӣ, муҳоҷирати дохилии экологӣ, муҳоҷирати оилавӣ, муҳоҷирати коллективӣ ва муҳоҷирони хориҷиро дар бар мегирад, ки ба хеле ки мо саҳми ҳамин шумо мерасонам, ки аз хориҷи кишвар ҳам дар дохили Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳоҷирон аз хориҷи кишвар корро фаъолият карда истодаанд. Ва то куҷо масалан ҳимоя мекунад, гӯем, дар мавриди ҳимояи, гӯем, ҳуқуқ? Албатта, дар ин маврид оид ба ҳимояи ҳуқуқи муҳоҷирони меҳнатие, ки хеле ки ман дар поён қайд кардам, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ҳудуди худи давлати, яъне сафарбаркунанда, ин қоида дар асоси талаботҳо ва он фаъолияти касбие, ки дар мо ҳаст, мо инро ҳимоя мекунем. Лекин дар давлати қабулкунанда барои муҳоҷирати бехатар будан ё баланд бардоштани маърифати ҳуқуқию маърифати ҳама намуди маърифате, ки муҳоҷирати меҳнатӣ ба хориҷа сафар мекунад, ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтааст, ба ғайр аз сафоратхонаву консулгариҳо дар хориҷи кишвару дар Федератсияи Русия, намояндагӣ дар округҳои калонтарини Федератсияи Русия, намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне фаъолият мекунад, ки ҳама рӯза оид ба муроҷиатҳои шаҳрвандон, ки дар он ҷо муроҷиат мекунанд, оид ба ситонидани бешартнома кор кардан, оид ба ситонидани маблағи онҳое, ки аз ҷониби корфармо дода нашудааст, ситонидани маблағҳо, дигар ҳолатҳои, яъне фавти муҳоҷирон ё ки ба хориҷ аз ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне онҳоро интиқол додан ва дигар ҳамаи намуди муроҷиатҳое, ки тибқи ваколат ва низомномии ҳамин намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия фаъолият дорад, ҳамарӯза барои ҳифзу ҳуқуқи муҳоҷирони меҳнатӣ албатта фаъолият намекунад. Ва як нуқтаи дигарро ба шумо мерасонам, ба саҳми тамоми шунавандагон ва шаҳрвандон, умуман муҳоҷирони меҳнатӣ ва аъзои оилаи онҳо, ки дар ҳамин шаҳрҳои калонтарин, умуман дар бисёр шаҳрҳои Федератсияи Русия, яъне ҳамватанони бурунмарзии мо, яъне ташкилотҳои ҷамъиятӣ, ба истилоҳ диаспораҳо фаъолият мекунанд, ки онҳо бисёр ҷамъиятҳо бо ҳамкорӣ бо махсус бо Раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд бисёр ҳамкории зич доранд ва ҳамин роҳбарии зиёда аз 21 ҳамин ташкилотҳои ҷамъиятиро сокинони вилояти Суғд ба уҳда доранд. Умуман дар қаламрави Федератсияи Русия зиёда аз 112 ташкилотҳо ва диаспораҳо фаъолият мекунанд, ки ҳама рӯза барои ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои муҳоҷирони меҳнатӣ дар Федератсияи Русия фаъолона, яъне корбарӣ менамоянд. Бале, ташаккур. Як ҳикмате ҳаст, ки илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ. Гоҳо мо мушоҳида мекунем, ки раванди асосӣ ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан ин раванди омодагӣ аст, ки масалан то кадом андоза мо омода бошем, ҳамон гуна масалан дар кишвари корфармо, гӯем, агар хуб омода шудем, камтар мушкилот дорем, агар, гӯем, кам омода шудем, албатта мушкили моро мепечонад. Яъне гоҳо мо мушоҳида мекунем, ки муҳоҷири меҳнатӣ зимни омодагӣ дар таҳияи ҳуҷҷатҳои сафар ба саҳлангорӣ роҳ медиҳад ё масалан ба манбаъҳои номӯътамад масалан муроҷиат мекунад, нафарони сеюмро ба, гӯем, ҳамкорӣ даъват мекунад, ки масалан нафароне ваъда медиҳанд, мегӯянд, ки дар камтарин фурсат бо маблағи кам барои ту ҳуҷҷат таҳия мекунам, чӣ дар инҷо, чӣ, гӯем, ҳатто дар кишвари корфармо, нафарони, гӯем, миёнарав. Ва чаро масалан дар ҳоле ки масалан ана ҳамин ниҳодҳо фаъол аст, муҳоҷири меҳнатӣ бештар ба онҳо таваҷҷӯҳ мекунад, яъне Ин аз надонистан, нашинохтан ё гӯем ягон мушкилоти дигар? Албатта, бисёр чизи дурустро қайд кардед. Нисбат ба солҳои пешин ин амалҳо нисбатан камтар шуда истааст ва он муҳоҷирони меҳнатие, ки бори аввал сафар мекунанд, ва ҳамаи онҳо расонадине ҳастам, ки тасодуфан бояд сафар нанамоянд, барое ки имрӯз, хеле ки дар боло қайд кардем, вазъи имрӯзии ҷаҳон ҳам албатта номукаммал аст ва барои ба давлати дигар рафтан, албатта, аз қоидаю қонуну забону фарҳангу ҳамаи қоидаҳои будубоши ҳамон давлати дигар бояд огоҳ бошанд. Ҳар як шаҳрванде, ки метавонад ба Федератсияи Русия сафар кунад, пеш аз ҳама, вақте ки бо тариқи бо харидани чипта ба роҳи ҳавоӣ ё ки рафтан бо роҳҳои заминӣ, бо гузаргоҳҳои назди сарҳадӣ ё ки бо қатора, метавонад аллакай бо худ шиносномаи хориҷӣ дошта бошад. Ва бо шиносномаи хориҷӣ, вақте ки аз сарҳади давлати қабулкунанда, агар мисол гирем, Федератсияи Русия ворид шуд, бояд дар ба таври автоматикӣ ҳозир ба қайдгирӣ, яъне гирифтани корти муҳоҷират дар Федератсияи Русия ба роҳ монда шудааст ва дар корти муҳоҷират аллакай вай бояд қайд кунад, ки бо кадом мақсад ба Федератсияи Русия умуман сафар менамояд. Агар ва бо мақсади кор бошад, дар ҳамин варақаи корти муҳоҷират вай бояд, яъне, ҷои кор, корӣ, яъне работаро бояд қайд намояд. Ва пас аз фуромадан ба ё ки берун шудан аз фурудгоҳ, аллакай вай, чӣ хеле ки дар боло ҳамин мо бо аз тариқи расонаҳо медонем, ки дар байни созишномаи байни ду кишвар, яъне Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия, шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд 15 рӯз бе қайди ба қайдгирии муваққатӣ, яъне иқомат намоянд, яъне ки будубош намоянд. Ва дар ҳамин давоми 15 рӯз, аллакай пас аз як ҳафта ё ки пас аз 7 рӯз метавонанд аллакай муроҷиат кунанд барои гирифтани варақаи муваққати, қайди муваққатӣ. Ва агар пас аз гирифтани варақаи қайди муваққатӣ, онҳо аллакай метавонанд барои гирифтани патент, хеле ба истилоҳи русӣ дар Федератсияи Русия патент аст, барои гирифтани патент муроҷиат кунанд. Барои гирифтани патент кадом ҳуҷҷатҳо лозим аст? Албатта, шиносномаи хориҷие, ки шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Русия сафар кард, ва ин шаҳодатнома бояд бо забони русӣ тарҷума шуда бошад, аз тарафи идораҳои нотариалӣ тасдиқ карда шудагӣ бошад, ду дона акси беҷилои 3 ба 4 ва ҳамин варақаи корти муҳоҷират, варақаи ба қайдгарии муваққатӣ, яъне маълумотномаи тиббӣ оиди дошта надоштани, яъне, касалиҳои сироятӣ, аз ҷумла ВНМО, ва маълумотномаи тиббии суғуртавӣ, агар барои кор дар баъзе ҳолатҳо ба ташкилотҳо ин талаб менамоянд, ва албатта сертификат оиди донистани забони русӣ ва оиди таърих ва фарҳанги Федератсияи Русия. Ин сертификат ба онҳое дахл дорад, ки то баъд аз соли 1992 таваллуд шуданд. То соли 1991 таваллуд шудӣ, анамин сертификат ба онҳо дахл надорад ва инҳо барои ин ки дар давраи Иттиҳоди Шӯравӣ таваллуд шуданд, ба онҳо дахл надорад. Ва пас аз он ба омода намудани ҳамин ҳуҷҷатҳо ба, яъне, раёсати хадамоти кор бо хадамоти муҳоҷирати Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия ё ки дар Федератсияи Русия марказҳои бисёрсоҳа, яъне ба истилоҳи русӣ МФЦ, многофункциональный центр, яъне бар он ҷо муроҷиат кунанд ва оиди ҳамин патент гарданд. Ва маблағи патент пеш аз ҳама дар ҳама минтақаҳои Федератсияи Русия ба худи маблағи рубли Русия ҳар гуна ҳаст. Мисол, дар минтақаи Урал, дар минтақаи Сибир ё ки дар минтақаи марказӣ ба ҳар як нарх аз рӯи худи Кодекси меҳнатии Федератсияи Русия муайян шудааст. Ва он шаҳрвандоне, ки бо тасодуфан ё ки бори аввал сафар мекунану ба воситаи миёнаравҳо, яъне, ҳуҷҷатҳои худро омода месозанд, аллакай ин кори аллакай ҳам хато ва ҳам норавост, барое ки аллакай муҳоҷири меҳнатӣ аз қадами аввал аллакай муҳоҷирати бехатар, яъне ба муҳоҷирати бехатар аллакай роҳ монда истодааст. Ва додани шиноснома ба каси дигар ё ки ба шахси номаълум, ин аллакай хато аст. Ман аз ҳамаи муҳоҷирони меҳнатӣ, шаҳрвандон хоҳиш мекунам, ки дар Федератсияи Русия дар тамоми шаҳрҳо, дар ҳамин ҷойҳои шаҳрҳои аз ҳама хурдтаринаш ҳам бошад, дар ҳамин ноҳияҳошам ҳаст, ҳамин марказҳои бисёрсоҳа фаъолият мекунад, ки ба тамоми ҳуҷҷатгузорӣ, новобаста аз муҳоҷират, ба тамоми намуди ҳуҷҷатгузориҳо онҳо омода ҳастанд ба таври электронӣ ба шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне, пешниҳоду маълумот диҳанд. Ташаккур барои иштирок ва посух суолҳои барнома. Бинандаҳои арҷманд, дар минбари коршиносӣ барномаи имрӯзи мо ҳузур доштанд Диловар Муродов, сармутахассиси раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд. Барномаро идома медиҳем. Бинандагони арҷманд, шумо барномаи иттилоотию таҳлилии «Набзи зиндагиро» тамошо карда истодаед ва мавзӯи суҳбати мо бобати муҳоҷирати бехатар аст. Муҳоҷири меҳнатӣ зимни омодагӣ ба сафар чӣ мушкилиҳо дорад? Қонунгузории соҳа барояш кадом имтиёзҳоро фароҳам овардааст? Оё муҳоҷир ба омӯхтани ҳуқуқҳояш хоҳиш дорад? Ин аз саволҳое буд, ки зимни суҳбат бо Рафоат Бобоева, мушовир, ҳаммуассиси ташкилоти ҷамъиятии «Чашмаи ҳаёт», баҳсу баррасӣ шуд. Ин лаҳза ин суҳбатро ҳамроҳ тамошо мекунем. Агар дар бораи мушкилиҳои муҳоҷирати меҳнатӣ гап занем, ин аввал дур шудан аз оила, беназорат мондани фарзандои ноболиғ, парастории биби, бобо ё хешу таборони наздик монда рафтан. Барои ҳамон ин аввалаш ҳамин, ки аз рӯи нуқтаи равонӣ гӯем, муносибати байни ҳамдигарӣ дар оила камтар коста мешавад. Масъалаҳои маблағӣ мумкин роҳи худро ёбад, лекин дар урфият мегӯянд, ки меҳр дар чашм аст. Барои ҳамон вақте ки ҳар рӯза дар бари худ набудани падарро эҳсос кунад, дар фарзанд нест, алалхусус дар писарон, ҳамон хислатҳои мардонагӣ коста мешавад. Мушкилоти дигари муҳоҷирони меҳнатӣ ин аст, ки бисёри, албатта, ҳар як инсон талаботи ҷисмонӣ, равонӣ, моддӣ дорад. Вақте ки ба солҳои дароз аз муҳоҷирати меҳнатӣ барнамекарданд, ҳолатҳои пайдо шудани ҳамзистӣ бо дигар занҳо ба миён меояд, ки албатта ин таъсири худро ба оила мерасонад. Акнун масъалаи паҳлӯҳои ҳуқуқӣ чӣ? Умуман, ҳар як муҳоҷирати меҳнатӣ пеш аз рафтан бояд ки ҳуқуқҳои худро донад, ҳуқуқҳои давлатӣ мерафтагиҳошонро донанд. Ба ғайр аз ин, ба ғайр аз ҳуқуқ, бояд ки забон донад ва баробари забон донистан ва бояд ки таърихи ҳамон давлатро, фарҳанги ҳамон давлатро омӯзанду баъд раванд. Ман ба ғайр аз мушовири оилавӣ дар Раёсати кор бо занон, мушовири муассиси ташкилоти ҷамъияти «Чашмаи ҳаёт», дар вақтҳои холигии худам бо тарҷума кардани қарорҳо, ки ба муҳоҷирони меҳнатӣ тааллуқ дорад, машғул мешавам. Ва вақте ки ҳукми суд ё қарори судро тарҷума мекунам, албатта, қариб 100% вайрон кардани ҳуқуқҳои, вайрон кардани қоидаҳои бурдубош дар давлати рафтаашон мебошад, ки дар вақташ ба қайд намегиранд, дар вақташ дар корти муҳоҷирати меҳнатӣ ҷойи кор ва ё дигар чизро қайд мекунанд, ки инҳо бисёр зарар мерасонад, ё маблағи ҷойи зисташона ё маблағи патентро дар вақташ насупурдагӣ ё маблағҳои телефониро дар вақташ насупоранд ҳам, инҳо вайрон кардани қоидаҳо мешавад. Лекин бисёртар вайрон мекардаги қоидаҳо ин аст, ки онҳо ҷойи қайди зистро дар як ҷо ба қайд мегиранд ва худашон дар дигар ҷо кор мекунанд. Барои ҳамин бояд ки донанд. Ба ғайр аз ин, ва ё бояд ҳамаи нусхаҳои ҳуҷҷатҳои шахсии худро ба хешовандони худашон ва дар он ҷое ки зиндагӣ мекунанд, ба онҳо диҳанд ва аз ҳамон фарзандон, бародарон, хоҳароне ки имрӯз азми сафар доранд, хоҳиш мекунем, ки шиносномаи шахсии худро ба нафаре надиҳанд, ҳатто вай шиноси наздиктари худ бошад. Дар ҳама чорабиниҳо бо ташкилотҳои ҷамъиятӣ мегузаронанд, якҷоя бо Раёсати кор бо занон ва оилаи вилояти Суғд, бо Раёсати муҳоҷирати меҳнат дар вилояти Суғд мегузаронанд, албатта, варақаҳои иттилоотӣ тақсим карда мешаванд, лекин ин қадар бо забони осон навиштагӣ, ин қадар фаҳмо навиштагӣ, лекин ҳамина бисёр нафар намехонанд. Бо барибир мераванд, барои корам осон шавад гуфта, ҳуҷҷатҳои худашонро барои ба қайдгирӣ ё барои ФМС бурдан ба шиносҳо медиҳанд, ба миёнаравҳо медиҳанд, ки ин албатта кори нодуруст аст. Боз як камбудии мо дар ҳамин аст, ки вақте ки мо муҳоҷирон ба Русия сафар мекунанд, намедонанд, ки аниқ ба куҷо мераванд, назди кӣ мераванд, корфармои он кас кӣ ҳаст. Бо корфармо Қариб ки ҳама, зиёда аз 50 фисади муҳоҷирони меҳнатӣ бисёр вақт шартномаи меҳнатӣ намебанданд, ки ин ба коста шудани ё вайрон шудани ҳуқуқҳои вайҳо оварда мерасонад. Имрӯзҳо баробари мардон занҳо низ ба муҳоҷират мераванд, дар соҳаҳои гуногун фаъолият мекунанд, хеле муваффақ шудаанд дар ин ҷода. Лекин агар даромадҳои ба даст овардагии худро барои тӯйҳои дабдабанок, ба вайрон кардани Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба танзим даровардани расму оинҳо сарф накарда, барои зеҳнан тарбия кардани бачаҳошон, рушди зеҳни онҳо истифода мебурданд, ин инвеститсияи беҳтарин, сармоягузории беҳтарин барои падару модарон мешавад, ки дар оянда фарзанди маълумотдор метавонад падару модари худро нағз нигоҳбин кунад. Мо аз таҷрибаи солҳои пешин, аз тақдири талхи муҳоҷирони меҳнатӣ, он лаҳзаҳое ки ҳуқуқҳои онҳо дар кишвари корфармо дағалона вайрон карда мешуд, огаҳӣ дорем ва хушбахтона он мушкилиҳо паси сар шуданд. Ҳатто ҳолатҳое буд, ки ҳуҷҷатҳояшонро корфармо кашида гирифта, онҳоро ғуломвор кор мефармуд. Имрӯз албатта шароит дигар аст. Муҳоҷири меҳнатӣ аллакай ба сафар омодагӣ мегирад, ҳуҷҷатҳои сафар ва корро таҳия сохта ва аз амалкардҳои минбаъдаи худаш албатта огаҳии комил дорад. Аммо ҳанӯз ҳам амалҳои ноогоҳона ва носанҷида ва омода нашуда сафар намудан аз ҷониби тоифае аз муҳоҷирони меҳнатӣ ҷой дорад. Онҳое ки саводи ҳуқуқӣ доранд, ҳатман ба идораҳои масъули ин соҳа муроҷиат мекунанд, то аз он ҷо маслиҳати муфид ва маслиҳати ҳуқуқиро гирифта бошанд. Гузориши навбатӣ аз шаҳри Хуҷанд аст. Ҳамкори мо Мафтуна Шукурова аз телевизиони Симои Мустақили Якум дар ин мавзӯъ як гузорише таҳия кардааст. Ҳамроҳ тамошо мекунем. Мо гурӯҳи корӣ ҳоло дар нуқтаи қабул ва маслиҳатдиҳии хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд қарор дорем, ки имрӯз маҳз ба ҳамин нуқта 15 нафар сокинони вилояти Суғд муроҷиат карданд. Сабаби асосии муроҷиат ин омода намудани ҳуҷҷат ҳангоми сафар ба кишварҳои хориҷӣ, махсусан Федератсияи Русия аст. Ба нуқтаи қабул ва маслиҳатдиҳии Раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд 15 нафар дар як рӯз муроҷиат карданд. Бештари онҳо барои омода кардани ҳуҷҷатҳои лозима барои сафари бехатар ба кишварҳои хориҷӣ пурсон шуданд. Мутахассисони шӯъба мегӯянд, аз 15 нафар муроҷиаткунандагон вуруди чор нафарашон ба Федератсияи Россия манъ шудааст. Сабаби асосии он бидуни ҳуҷҷат истиқомат намудани сокинон аст. Ин ҳолатро бошад ба шароити иқтисодӣ, махсусан набудани маблағ алоқаманд мекунанд. Чор нафарашон рӯйхати мамнӯъшудагию номнасабашон мавҷуд аст. Ҳам чор нафар, се нафарашон ин барои вайрон кардани қоидаи буду бош, ҳамчун беҳуҷҷат дар Федератсияи Россия қарор доштанд. Бар ду нафарашон бо ҳукми суд берун шуданд, як нафарашон тариқи автоматикӣ аз тарафи хадамоти федералии муҳоҷират воридшавишонро манъ кардагӣ, тариқи автоматикӣ. Як нафари дигарашон масъалаи беморӣ кати, касали силми, инаш маълум нест, лекин агар масалан бо беморӣ воридшавишонро манъ кунанд, ина чешу муҳлаташон бессрочно яки якумра, ки ба Федератсияи Россия даромадан мумкин нест. Насрулло Набиев сокини 35-солаи шаҳри Хуҷанд аст ва имрӯз барои тафтиши ҳуҷҷатҳояш ба нуқтаи маслиҳатдиҳии хадамоти муҳоҷират омад. Мегӯяд, аз ин пеш дар Федератсияи Русия буд. Аз овони ҷавониаш то имрӯз ҳашт маротиба ба шаҳрҳои гуногуни Россия рафта, ҳамчун сохтмончӣ кор мекард, аммо ин навбат кори ӯ бебарор анҷомид. Документка надод, маблағам набуд. Одами будаги одам сасон кард, кори аниқ гуфта буд, документ проблема намешавад, нашуд, документ худошон мекунад, ойлик 100% гуфта гифта будаги одам сасон кард. Насрулло Набиев Насрулло Набиев ягона нафаре нест, ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ сарсон шуда бошад. Танҳо давоми моҳи январи соли 2023 116 нафар сокинони Суғд маҳз аз сабаби вайрон намудани будубош дар кишвари Федератсияи Россия депортатсия ё худ вурудашон манъ карда шудааст. Ин рақамро нисбат ба соли 2022 таҳлил кунем, 1844 нафарро ташкил медиҳанд. Ин гурӯҳ аз ҳисоби надонистани қоидаву қонун ва вайрон намудани будубош ба рӯйхати манъшудагон афтоданд. Ин дар ҳолест, ки мутахассисони Раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилоят барои баланд бардоштани донишу маърифати онҳо корбарӣ мекунанд. Давоми соли 2022 аз вилояти Суғд ба Федератсияи Русия 214647 нафар муҳоҷирони меҳнатӣ сафар карданд, ки аз инҳо 64044 нафарашро занҳо ташкил медиҳад ва бозгашти онҳо бошад аз Федератсияи Русия дар ҳамин соли 2022 177320 нафар ва аз инҳо занҳо 62337 нафар мебошад. Дар вилояти Суғд барои сафари бехатари муҳоҷирон варақаи иттилоотӣ пешниҳод мекунанд, то камтар бошад ҳам дониш ва маърифати онҳо баланд карда шавад. Таҳлил ва мушоҳидаҳо нишон медиҳад, ки танҳо дар соли 2022 аз шаҳри Конибодом беш аз 23 ҳазор нафар ба муҳоҷират рафтанд. Ин рақам дар сатҳи вилоят дар ҷои аввал меистад. Ҷои дуюмро шаҳри Исфара мегирад, ки 21 ҳазор нафар ба муҳоҷират рафтанд. Зинаи сеюмро ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ишғол мекунад, ки 19 ҳазор нафар сокинонаш ба муҳоҷират рафтанд. Байни онҳо бозгаштагон низ мавҷуд аст. Аммо қаҳрамони гузориши мо, Насрулло Набиев, ҳоло дар рӯйхати манъшудагон қарор дорад. Вай то соли 2025 наметавонад ба Федератсияи Русия сафар кунад. Пас аз соли 2025 вай пеш аз сафар тамоми ҳуҷҷатҳояшро омода карда, сафари бехатарро пеш мегирад, то дигар дар кишвари хориҷӣ сарсон нашавад. Шумо ако то 2025 ворчаитона манъ кардагӣ, рафта наметонед. Хай, кай нес мерафтагӣ шавам, ҳама нигоҳ карда қадам мемонем, ҳамин. Кормандони хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд барои сафари бехатар ва баланд бардоштани маърифати муҳоҷирони тоҷик ҳамарӯза қабули ройгонро пешниҳод намуданд, то барои ҳалли мушкилот ва ё бо кор таъмин намудани онҳо мусоидат намоянд. Масалан, танҳо давоми моҳи январи соли 2023 ба шӯъбаи қабул 489 нафар муроҷиат намуда, ба суолҳои худ посух гирифтанд. Давоми соли 2022 бошад, мутахассисон 6326 нафарро қабул ва барои баланд бардоштани донишу маърифати онҳо мусоидат намуданд. Ин ҳолат то андозае бошад ҳам барои сафари бехатар мусоидат мекунад. Мафтуна Шукурова, Наимҷон Аюбов, махсус барои «Набзи зиндагӣ». Бинандаҳои арҷманд, муҳоҷирати меҳнатӣ дар тамоми олам раванди маъмулӣ аст. Ин ҷои айб ё ҷои шарм нест, зеро агар ба таърих нигоҳ кунем, аксари равандҳои пешрафти давлат аз натиҷаи таъсири меҳнати муҳоҷирони меҳнатӣ аст. Муҳоҷири меҳнатӣ дар кишвари корфармо меҳнат мекунад, он ҷо маҳсули меҳнаташ боқӣ мемонад, аммо ба ватан ҳамчун мутахассис бармегардад. Моро зарур аст, ки вақте иродаи сафар ба кишвари дигар кардем, ҳатман аз қоидаву қонунҳои он кишвар бохабар бошем. Агар онро донему риоя кунем, муҳоҷирати меҳнатии мо ҳатман ба манфиати мо хоҳад буд. Ин барномаи иттилоотии таҳлилии «Набзи зиндагӣ» буд. Хайр, хонаободу сарбаланд бошед. Занони муҳоҷирони меҳнатӣ дар ватан: онҳо чӣ мушкилӣ ва чӣ пешравиҳо доранд? Барои таъмини рӯзғор ва тарбияи фарзанд дасти танҳоӣ намекашанд? Ин мавзӯъ баҳси навбатии барномаи «Набзи зиндагӣ» хоҳад шуд.